Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз рӯзи ҷумъа қарор дорем дар молбозори Ҳоҷи Шариф наворо сар кардем аз буқаи савдошудагӣ, буқаи шведӣ. Савдо шудааст 23 000 сомонӣ. Барои бастанам беҳтарина, барои зотгириям. $23,000 сомонӣ харидагӣ. $23,000 сомонӣ харидааст ҳозир. 2 солаву 3 моҳа будааст. 2 солаву 3 моҳа. Аниқ санош қати навишта мондагӣ мега. Аниқ будааст сини солуш. 2 солаву 3 моҳа. 23,000 сомонӣ савдо шуд барои зотгирӣ. Вайша мега 20,000 харидем, 23 такадай надодааст. Оз вайшам ай пештар мегирем шо. Наиш. Акурос дуругиша мо ҷавобгар нестем. Мо аниқ шудаги нархш ҳамия 20 та харидааст. 20 та харидем мега 23 надодум мега. Гирем подписчикои азиз, драбилкои универсали мощни омадагӣ аз бренди Алтемур. Маховикдор, малотокдор ва корчои сегментӣ. 24 корча дорад, 6 та малаток, корчои дуқавата, 4 сетка. Дар комплекташ ина маховикаша бинед, чихел ғавси хушрӯ. Оҳани гирдшам, оҳани 0,8 мм. ғавси соза, беҳад бақувват, алафи тар, алафи қоқ. Донагӣ любой чира мезанад. Чӣ чизе ки ҳами мол мехӯра, ҳамин чизҳоро майда карда метавад. Барои чорводоро беҳтарин чизай. Баъд дорем аз фирмаи Янчар драбилкои 3 киловатта ва драбилкои 6,5 киловатта обмоткои медиқатӣ. Иам универсал мешавад, алафи тар, алафи қоқ, донагӣ. Зимистону тобистон истифода мебаред. Чизи бақувват мощниай. Генераторои ареоли заводской, обмоткои заводской меди 6,5 киловатташ. Қати сертификатош истодагиай. Нархошон нархи Алтемур 4300 сомонӣ доставкаш қати. Нархи 6,5 киловатта 3900 сомонӣ доставкаш қатиай. Любой ҷои Тоҷикистон. Нархи 3 киловаттаи Янчар 3500 сомонӣ доставкаш қати ва тамоми ҷойҳои Тоҷикистон. Касе ки наздикии ноҳияи дӯстӣ бошад, метавонед ай пешам дида барен. Касе ай хона бигира брава, нархи доставкаша бироварда нарша арзон карда метавонем. Касе аями ҷош бигира брава бародаро. Баъд дорем драбилкои дастӣ, ванаи хеле корчош, нержавека, ям чизи бақувват, долга истифода мебаред. Нархошон 950 сум ба тамоми ҷойҳои Тоҷикистон доставкаш қатиад бародаро. Касида дар кора муроҷиат кунед. Драбилкои подписчикои азиз, буқои қазоқи пародои Герефорд. Буқои Ҳоҷи Абдураҳмон, фермаш дар Шарорай. Якчанд бор навор карда будем. Бародаро инош бо барои бастан омадагиай. Килобаркаш будааст 55 сомонӣ, вазни зинда. Барои бастан метавонем бигирем. ҳозирашда ҳаст. инҷа ғноҷиношам будай, ози бо мефаҳмам чӣ шуд. Ино бародаро мана. Ози гуфтем 55, ози кам-кам арзонам када додесте мега. 54 ам додестай бародаро. Рақамо 980 3 54, адресо фермаш дар Ҳисор Шарорай. Касе маъқулай метавонед ай пеш рафта харидорӣ кунед, ё ин ки ай телефонам чикунед доставка карда метиҳад. Одамои боварӣ. Нархи ғноҷинорам фаҳмидем бародаро. 11,5 бозор карда истай мега якташа. 11,5 да надодааст. Ғноҷин бисёр кас мепурса, ина Герефордои ғноҷин бароре ина ғноҷинои Герефорди ғноҷинеш.
11.5 бозор карда надодааст ҳозираш. бародаро, ина буқои харобак. Касе ҳам хеле буқои хароб қати машғул боша, ина нархоша фаҳмед, нархои аниқ. Ҳамин ҳар душа харидааст барои бастан. Ина ако ба фикрам ки адирда гаштагиак, ино хароба. Инора тарбият мекунед, иншоалло ҳамин беҳтарин буқои зур мешава. Ҳамин асосиш бухра шид. 17,300 харидум мегаи бародар. Ду тара харидааст дар ҷоя. 17,300 ҳар якташа. Инора некин хушро тарбият кардан дар кор. Ҳолатоша хитон дидестем. Ина якта буқаи зот ёфтем бародаро. Ин зота бинед. Нархаш 27,000 ду сола будааст буқа. 27,000 сомонӣ то 24 дидагия. То 24,000 сомона. бозор кардааст, ҳозирашта додагӣ нест. Буқара буқагиш бугу. Ина барои зот мегирен. Иншоалло беҳтарин зот метия. 12300 сомонӣ. Буқаи сирхала. подписчикои азиз, ду табақаи калон-калони зотӣ савдо шидагиҳои 52 сомонӣ. Ин момента аз даст натиҳем. Якум шавоз дуюм ша меояд вай чорнапёсту сирхалаи беҳад калон. Аидам калон вайш. 52 сомонӣ савдо шидагиҳ оз тарозу мемонад. Якумш тарозу баромад. $563 кило бародаро. 563. Оз дуюм ша меояд. Ана дуюмш. Иш беҳад калон. Безе мезанам. Шабина. $786 кило. 786. 52 сомонӣ савдо шид бародар. Ин я подписчик ма будааст. Чанд мегаи рака? 15. Мобила дора. Бозор чӣ кард? Бозор? 14. Худат харидорӣ ё? Дехона 14. Гап нест. Подписчик обод боша. Якам я подписчик будааст. Буқа савдо шидагиҳ бетарозу ҳар душ 25. Ура килоша нафаҳмидим, акуша. Вайш успеҳ накардем бародаро. Ин дуюм шай. 249 кило. 249. Вайш 340 чанд буд? Ин чанд буд? Не, вайш сия. Маъмур Азия. Оу. 280, а? Чанд шуди? Нами ҳар душ 25 савдо шуд. ин ҳамиам қои қазоқӣ ай. 409 кило. Чанд савдо шуд? Ака чанди шуд? 48 ними. Килоша гуфтем 48 ними. Савдо шуд. Ана буқача бародар. Буқачаи танка, мини танка айда. 12000 ай нархаш муомила дора. И чанд моҳа яка? Не, сини солаш. 2 моҳа буқачаи бародаро. 12000 муомила. Бозор чӣ кард бозор? 10000. 10000 бозор кардааст.
ракият роҳат карда тамошо мекунед. Дуни моҳа гусалача. савдо шуда гови гусаладори майда гусалаш ала. Ана 11,500 сомон харидааст бародаро, бо фурӯшӣ буда мефурӯхта. Акур ростай дурӯгай. Ҳар бега 4 литр шир дошта. Гусалаш чия? Нара мода? Гусалаш нар қача будааст. 11450. 50 сум кам 11,5. خیلی گوام هست برادر. یا برادر یک تا بقچه چورناپیوستری توزه سودا شدگی 8 ماه بوده است. خب 16800 سومانی خرید است برادر. خفوش ببینید. خفوش پهن کشرو. оҷрашта болои ягон чи накардааст. бародаро ина нархи барое ки айшир биромадаги калон алафхӯр эмхӯр 2000 муомила дора, ҳамаш қушхӯр 6 та иҷа. хоб бозор кардаест 1700 сомонӣ. оҷрашта додагӣ нест. ягон чи қуш ино нара мода я. хоб мана иношам и тухлия чандия? Яташ чи буда? Яташ пиртар буда. 1800 муомила дора. Наиш ёштара майдаш. Иш калонтар 1800 муомила ҳаст бародаро. Ина барора девонаш, мақсад хуби хуб шайда. Баъзе пародашам пушро димбошам калон миёнашон дароз. Қаерда? Гули Гулистона хурдаги мега. 4 та 2800 муомила дора. Инош 2600 муомила дора. молои Гулистон будааст. беҳтарин баро. бозор майдоша 2300, калоноша 2400 нарх кардааст бародаро. инода шир дар кор нест. алафхӯр эмхӯр ино задан мегира любой чира. калон шидагия. мувофиқи талаби подписчико савдо шудеста бузи очабача 1250 сомонӣ кардаест ози. оҷрашта дудагӣ нест. 1250 очабача бачаш такача будааст нар. бародаро яте дига бузи очабача 2000 мега муомила дора. то 1800 бозор кардааст. айвайда камтарам кардагия. ако рост гуфт дурӯғ гуфт усунша вақтча ҳавола мекунем. амора аниқа гуфт. мувофиқи талаби подписчико ина бизғолои нар такачо савдо шудаги нархҳои оҳанӣ аниқ ёфтем. ҳар сеш якҷоя 22,200 сомонӣ яъне. савдоши ина сумоша ҳисоб дора бародаро. болои савдора қафиде 2200 сомонӣ сета такача якҷоя. эмхӯр алафхӯр